Салом мухлисони Барселона ва канали БАРСАТИЖИ. Расман Депайро бозингари Атлетико Мадрид Ал-Наср ба Бускетс 20 миллион евро маош пешниҳод дорад. Барселона гюндаганро бепул харидан мехоҳад. Эраи ғалабаҳои Барселона оғоз шуд. Ин ва дигар хабарҳои ҷолиби дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ мо ба шумо пешниҳод хоҳем кард. Лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. 1x сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $200 бо промокоди БАРСАТИЖИ. Ссилкаи бозӣ дар коментария. Ба ҳама муваффақият. дирӯз хабарҳо баромаданд ки ҳамлагари Барселона Депайро дар тамринҳои даста барои омодагӣ ба бозии ҷоми Испания иштирок накардааст. Иттилоъ дода шуда буд ки Депайро ин корро худсарона кардааст ва даста ба ӯ ҷазо, яъне ҷарима мебандад. Баъдан дар нимаи дуюми рӯз ҷузъиёти ин масъала равшантар шуд ки сабаби ба тамринҳо наомадани Депайро ин дар марҳилаи охир будани гуфтушунидаш оиди тарки даста кардан будааст. Билохира дастаи Атлетико бо рӯбарияти Барса ба мувофиқа расиданд ки Депайро ба дастаи шаҳри Мадрид гузариш кунад. Барса аз ин трансфер аз 3 то 5 миллион евро фоида ба даст меорад ва ҳамчунин аз ҷиҳати иқтисодӣ вазъи даста хубтар мешавад то барои харидории бозингари нав бо Ла Лига мушкилӣ надошта бошад. Депайро то соли 2025 бо Атлетико шартнома ба имзо мерасонад. Дар мавсими ҷорӣ Мемфис дар ҳайати Барселона 2 бозӣ ба майдон баромада 1 голро ба самар расонидааст. Дар умум агар назар кунем, Депайро бозингаре нест ки ба ин нарх фурӯхта шавад. Ӯ дар ҷоми ҷаҳон бозии хуб нишон медод. Бо 5 миллион евро харидани Депайро хандаовар аст, зеро ин гуна маблағро ҳатто аз Премер-лигаи Русия дастаи Торпедо ҳам пардохт кардан метавонист. Хайр, ҳарчи набошад, билохира Барса ба фурӯши бозингарон шурӯъ кард. Акнун каталониҳо дар талоши ба даст овардани ҷойгузини Депайро мешаванд. Ба Барса бозингар аз рӯи мавқеъ не, балки бозингаре лозим аст ки сабки дастаро хуб донаду ба нақшаҳои Хави рост ояд. Вариантҳо зиёданд. Масалан, Марсело Брозович аз Интер ва Гонсало Гедеш аз Вулверхэмптон. Хави Аллакай бо Гедеш ҳамсӯҳбат шудааст ва ин вариант ба назар амалишаванда менамояд. Мунтазир мемонем ва мебинем ки чӣ навгониҳо дар ин масъала мешаванд. Трансфери Депайро бо худ опсияи доду гирифт низ дошт ки ба ҷои Депайро Караско метавонист ба Барса ҳамроҳ шавад. Атлетико ба ин чиз розӣ нашуд ва Барса бошад хост фоидаи пулӣ ба даст орад. Новбаста аз хотима ёфтани трансфер, Караско хостори он шудааст ки ба каталониҳо ҳамроҳ шавад. Барселона мехоҳад ин футболбозро ройгон ба даст орад. Ба Караско пешниҳодҳо аз Англия низ зиёданд, вале баъди анҷоми шартнома бо эҳтимоли зиёду ба миллионериҳо ҳамроҳ мешавад. Барселона дар трансфери Депайро нуқтаеро қайд кардааст ки дар охири мавсим метавонад Караскоро на зиёда аз 20 миллион евро харидорӣ кунад. Караско дар асл бозингари хуб аст, вале вақти ситораи Атлетико будану ҳолати варзишиаш беҳтар буданд, ӯ дунболи пул рафта ба Хитой гузариш кард. Ҳарчанд ҳоло ҳам ҳунари хуб нишон медиҳад, вале сад накунӣ ин аз 3-1 ҳиссаи кори қабл мекардааш ба ҳисоб намеравад. мухлисони азиз, канали мо дар Телеграм ва ҳамчунин Инстаграм низ фаъолият дорад. Лутфан ва ссилкаи дар описания буда даромада обуна шавед ва сари вақт аз рӯйдодҳои муҳим огаҳӣ пайдо кунед. Қаблан барои дастгириятон сипосгузорем. Барселона ҳоло ҳам нақша дорад то хати нимҳимояи дастаро қавитар гардонад. Бускетс дар даста то абад намемонад. Варианти асосӣ барои харидани нимҳимоятгар ин футболбози дастаи Манчестер Сити Илкай Гюндаган мебошад. Каталониҳо мехоҳанд футболбози 32-соларо ҳамчун агенти озод қабул кунанд. Шартномаи Гюндаган бо дастаи Манчестер Сити то охири мавсими ҷорӣ амал мекунад. Ӯ дар дастаи англисӣ аз соли 2016 аст ки бозӣ мекунад ва соҳиби ҷоизаҳои зиёде низ гаштааст. Новбаста аз сину сол ва вазни барзиёд ин футболбоз ба Барса лозим аст, зеро дар сурати тарки даста кардани Бускетсу ба майдон овардани бозингарони ҳозира дар ҳайати эҳтиётӣ футболбозе намемонад ки таҷрибаи кофии бозӣ кардан дошта бошад. гап сари хати нимҳимояи даста ки рафт, ин мавзӯъро ҳам равшантар гуфта гузарем. Қаблан низ хабар дода будем ки Ал-Наср баъди харидани Роналду нақша дорад дигар мавқеъҳоро низ қавитар гардонад. Инак дастаи арабӣ ба Бускетс пешниҳоди хуби молиявӣ дорад ки маоши футболбозро 20 миллион евро дар 1 сол муайян кардааст. Шартномаи Бускетси 34 сола бо Барселона то анҷоми мавсими ҷорӣ амал мекунад. Ал-Наср ӯро ҳамчун агенти озод гирифтан мехоҳад. Бускетс дар ин мавсим дар Ла Лига 14 бозӣ анҷом дода 1 партофти головаро ба қайд гирифтааст.
Хави оиди ба даст овардани ҷоиза ва рӯҳияи даста ҳарф зад. Ба иттилои ӯ ғалаба дар суперҷом ба бозингарон таъсири мусбӣ расонидааст ва аз ин ба баъд даста бояд бозиеро баро монад ки барои лаззат бурдан бозӣ карда танҳо ғалаба кунанд. мо талош дорем эраи навро бо ғалабаҳо оғоз кунем. Мо ҷомеро ба даст овардем ки барои даста аҳамияти калон дошт. Фикр мекунам ин фишор болои бозингаронро камтар мекунад. оиди дигар дастаҳо чизе гуфта наметавонам. онҳо барои мо муҳим нестанд ва мо барои ҳадафҳои худ талош хоҳем кард. рақиби Барселона дар Лигаи Аврупо Манчестер Юнайтед ҳам бо суръати баланд ба формаи хуб баргашта истодааст. санҷиши навбатӣ дар Лигаи Аврупо хоҳад шуд. хуб, мо ба Хави боварӣ дорем ва умед ба он мебандем ки Барса мавсимро бо ҷоизаҳои сершумор ба анҷом мерасонад. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба поён мерасад. пайгири мо бошед то аз навгониҳои даста бохабар монед. хайр дӯстон.